салом алейкум ба ҳама бародароне ки дар шаҳри екатеринбург ҳастанд, апо, ховаро ва нафароне ки мехоҳанд падар ва модари худро ба ҳаҷи умра фиристонанд. Марҳамат, ин бародароне ки номерош дар болои экран аст, дар хизмати мову шумо аст. Умра рӯзи 18 январи 2020 ва 31 январи 2020. марҳамат, занг занед, маълумоти пурра дар бораи ҳаҷ аз ин бародар гиред. дӯстони азиз, кӯшиши ғайрати мо ба хотире аст ки шумо имконият пайдо намоед то ки падар модари худро ва бародарони худро ба ҳаҷ, ба умра, ба фарзӣ фиристонед. кадомида лозим бошад маълумоти пурра дар бораи ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ, марҳамат, ба ҳамин номерҳо занг занед. номерҳое ки дар болои экран мо гузоштаем, занг занед. иншоалло ки маълумоти пурра дар бораи ҳаҷ шумо мегиред. агар шумо занг задед ки номерҳо ҷавоб надодам, дар ватсап нависед, албатта вақт ёфта ба шумо ҷавоби пурра метиҳанд иншоалло. пурратар маълумотро шумо метавонед аз номерҳое ки дар болои экран гузоштааст дар бораи ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умра бисёртар, пурратар маълумот гирем. ба ҳамин номерҳо занг занед. дар ҳолати ҷавоб надодан шумо метавонед дар ватсап, дар ин номерҳо ватсап ҳаст, ба ватсап нависед. вақте ки иншоалло ҳоҷӣ вақташ ки шуд, ба шумо албатта ҷавоб метиҳад. дӯстони азиз, дар канали мо бисёр наворҳо гузошта мешавад ки оиди ин ҳаҷи умра ва ҳаҷи фарзӣ наворҳо гузошта мешавад. дар омада тамошо кунед. иншоалло баъд аз 2 числа иншоалло мо сафар дорем ба ҳаҷи умра. худо хоҳад бо рӯзи 18-ам мана чихеле ки дар экран айстанагӣ аст, рӯзи 18 ва рӯзи 31 ҳаҷи умра аст. кадоми хоҳишманд аст, марҳамат, ба ин номерҳо занг занед, номнависӣ кунед. агар шумо худатон хоҳиши рафтан надошта бошед, падар модаратонро метавонед фиристонед. агар шумо худатон наравед, падар модаратон наравад, пас ин наворро падилитса кунед дар сайтҳои интернетитон, то ки дигарон аз ин хабар бохабар шаванд. ташаккури зиёд, дӯстони азиз. то боздид. худо